дар ноҳияи Рашт 113 муассисаи таҳсилоти умумӣ бо фарогирии зиёда аз 28 000 нафар хонанда фаъолият дошта, солҳои охир дар партави барномаҳои бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар сарчашмаҳои маблағгузорӣ 17 биноҳои нави муассисаҳои таълимӣ сохта ба истифода дода шудааст, то шароити таҳсили хонандагон боз ҳам беҳтар гардад. аз ҷумла дар назди бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии деҳаи Шулонак бо иқдоми ҷавонони деҳа бинои дуошона иборат аз 11 синфхонаро сохта ба истифода доданд. бунёди бинои нави таълимӣ ва таъмири ҷории бинои дуюми муассиса имкон фароҳам меорад, то 785 нафар хонанда дар синфхонаҳои кушоду барҳаво таҳсил намоянд. бунёди муассисаи таълимии дуошона дар ҳудуди ҷомаатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Рашт марҳила ба марҳила амалӣ шуда истодааст. дар раванди сохтмони муассисаҳои таълимӣ дар деҳаи Кадара иншооти дуошона ва дигар кабинетҳои таълимӣ бунёд шудааст, зеро шумораи хонандагон аллакай ба 600 нафар расида, зарурати таъмири бинои амалкунанда ва дигар синфхонаҳои иловагӣ пеш омадааст, то муассисаи таълимӣ ба соли нави таҳсил пурра омода бошад. дар муассисаи мо 600 нафар хонанда таҳсил мекунад. имсол ба соли хониши нав 75 нафар хонандаи синфи 1 қабул кардем. 3 бинои таъмирӣ мо дорем, 2 биноаш аз таъмир баровардем ва дар рӯзҳои наздик бинои сеюмам аз таъмир мебарорем. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии деҳаи Қалаи Сурх 236 нафар хонанда дар ду баст таҳсил мекунад. ин аст ки бо зиёд шудани шумораи хонандагон нарасидани ҷойи нишаст то андозае ба пешрафти таълиму тарбия ва кабинетҳои фаннӣ мушкилиҳо эҷод мекунад. барои рафъи мушкилот мардуми деҳа имкон гирифтанд ки дастаҷамона ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии кишвари азизамон дар шафати муассисаи таълимӣ бинои нави дуошона бунёд намоянд, то шароити таҳсили хонандагон боз ҳам беҳтар гардад. муассисаи таълимии деҳаи Шул аз 4 бинои амалкунанда иборат буда, бо афзоиши шумораи хонандагон солҳои соҳибистиқлолӣ 2 бинои нави замонавӣ бунёд карданд. соли ҷорӣ дар муассисаи таълимӣ 885 нафар хонанда таҳсил намуда, таъмири синфхонаҳо дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. дар муассисаи таълимии рақами 1 шаҳраки Ғарм соли нави хониш зиёда аз 900 нафар хонанда ба таҳсил фаро гирифта мешавад. бинои таълимӣ бо кӯмаки мақомоти маҳаллӣ ва соҳибкорон пурра таъмир шуда, дар арафаи соли нави таҳсил дар ҳудуди дигар ҷомаатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Рашт 7 бинои нави таълимӣ ва дигар зербиноҳои иловагӣ ба истифода дода мешаванд.